Ассалому алайкум бародаро. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ориентир баъди Корвонай, тарафи Раҳи Нав. Ина бародаро хона. Гуфта намунем раҳмат барои бародарое ки канали моро дастгирӣ мекунанд Душанбе Ситиро. Чӣ хонаи дорем бародаро дар номер бинависе, номерои админ мондагиа дар болои видео нависен, дар кадом территорияи шаҳри Душанбе боша мерем сиёмка мекунем ва навори моро ҳамвақт дастгирӣ кунед, лайк кунед, подписаться кунед дар канал, шуто моро ҳар ҷо мерем сиёмка мекунем. Шуморо лайка дариқ надорем бародаро. Ина хона дуошёнаи бародаро плюс подвал дора. Якта подвал дора. Чанд сотихаи заминиш? Общий 1,5 сотих общий. Общий 1,5 сотихаи. Обш качалкай, обои ҷа ҳамаш качалкан, канализатсияи тарафу надора вообще. Чӣ кадагия? Септик. Ина варо ҷои мотора инҷа маҳкам мешавад. инҷа маҳкам мешавад. Ина лесенса ина тарафи подвалаш медроем. Подвалаш камта торика чанд ба чанд ай? 5 ба 2,80 ай. Болош чанд боша? 12 монолит. Як мошина поли монолит, ди мошина болош андова кадагия. Иче кирпич и бухона бача. Ина иҷа бародаро туалети беруна, душшавои беруна дар даруни ҳавлия. Медроим бар даруни хона. Хона падабояй, монтаж, ҳама чизо сафед, ҳама қоидави ҳама шакадагия. Дару, фриза, потолок ҳама шакадагия. Плюс ҳами абой. Якм ошёнада, ду дархонаи душшавой, туалет, кухня. Ина якмш медроем. Ҳама дарош як свет. Ина якм хона. Як фриза дора сини ҳавли, я қафо. И залайна. И чанд ба чанд ай? 5 ба 2,90. Ина пишти хонаи бародаро. Я хеле ҷо мондаги мақсад. 5 ба 2,90. Монтажо ма гузарондагия болош ҳама тайра. Ина ай тарафи дасти ростмон кухня мешава. Ина шакилача тарафи ҳавлӣ. Сафед кадагия ҳамаш. И чанд ба чанд бошад? Где-то 2,5 ба 3. 2,5 ба 3. 2,5 ба 3 и кухня. Инаишам хонаи димги хонаи шатризача тарафи қафо дора. 3 ба 3. Ина вана туалет, кафел. Ина пара унитаз мешавад, пара душшавой, поли кафел гирифтагия, тагам, болош ҳам пластик ҳамаш қоидави. И чанд ба чанд бошад? Як 40 ба 2 ба 1,80. Як 40 ба 1,80? Ина дар хона
ванна туалет кухня якум ошёнада ина лестница лимитаж кафел задагия болода се дар хона болода душовой туалет ягон чи нест се дар хона просто барои шиш сетриза дора навардора якам хонае ки медурем инам хонаи калонай ина тризача тарафи ҳавлӣ и чанд ба чанд ака 5 ба 290 болбиш 5 ба 286 инам сафед кардаги падабои ҳамаш тайёра ина дигари хона шама тризача дора триза тарафи ҳавлӣ шам падабои ҳамаи хонаам хетаё кардаги фақат абои надора дар партриза приза ҳамаш аст манташ ҳамаш и чанд ба чанд 2 ба 290 2 ба 290 дигари хунашай ин хунаш 451 ба 273 451 ба 273 пони падавои тайёр кардаги нафактиза дура документҳои хона 100% бародаро мақсад ош качалкай светкиши тарафҳо ҳастай светкиши нештай хонаро нав тайёр кардаги намаш падабой як бурга гуфтам будем ки обши 5 дар хонаи даруни хона да ванна туалет кухни якум этажда дим этажда се дар хонаи тоқа берунда бо ванна туалет берунӣ ҳастай ина така нархи хонара нархи хонара 360 000 сомон бо савдо мешавад. нархи хона 360 000 сомон нархи мехона ориентир тарафи поёни корон раҳи нав ай дасти чап якум кӯчадай пешда масҷид боғча магазини хӯрокворӣ дита дорухона сартарошхона гӯшаи деҳқон хостовар ходохона ҳамаи чӣ дораст компютерхонаву сонихона ҳамачи ака номерои телефонта медодем номерои телефонта бгӯ ака намехезай хуш номерои телефон номерои телефон ҳозир 918
918 88 88 01 01 82. 82. Ин раҳшаи раҳш бо поли тайёр мешуда и раҳшам сиашка меша ҳама мақсад чӣ меша. Номероро гирифтем бародаро, зан зане соҳиби хонара муомила дура гап зани қатъиш нашуд хона. Фаромӯш накунед бародаро, дастгирӣ кунед канали моро, подписатсия кунед. Моро барои шумо чӣ кунҷи тарафи душанбе рафта сёмка кардастем. Шуморо моро дастгирӣ кунед, лайка бимонед, видеои мо бихеза бародаро ки тамошо кунанд ҳама. Хуб, саломат бошед бародаро.